ҳамоиши байналмилалии сармоягузорони Душанбе Инвест 2023 беш аз 800 мақоми давлатӣ ва сармоягузорону намояндаҳои созмонҳои байналмилалии молӣ дар он ҳузур доштанд. ҷонибҳо 48 санади нави ҳамкорӣ ба имзо расонида шуданд ва аз он меморандумҳо ва созишномаҳо ки 29 адади онро созишномаҳои тиҷоратию сармоягузорӣ ташкил медиҳанд ва арзиши умумии ин ҳуҷҷатҳо дар маҷмӯъ зиёда аз $700 миллион амрикоиро дар бар мегирад. манучеҳра Мирзоалӣ, намояндаи вазорати рушди иқтисод, мегӯяд ки дар ҷараёни кори ҷаласаи иқтисоди сабз ва рақамикунонии иқтисод ба маблағи $41 миллион қарордод имзо шудааст. ширкати сафолии ки дар Тоҷикистон маҳсулоти истеҳсолии асосияш равона карда шудааст ба истеҳсоли кафел, яъне маҳсулоти ороиши сохтмонӣ. Қайд кардан зарур аст ки ин маҳсулот дар бозори Тоҷикистон яке аз маҳсулоти серталаб мебошад ва маҳсулоти асосӣ, яъне воридшавандаи асосӣ мебошад, яке аз маҳсулоти асосӣ воридшаванда ва ба роҳ мондани истеҳсолот ва ташкили чунин як корхона имконият медиҳад ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти воридот ивазнамоӣ, яъне самти воридоти ивазнамоӣ худро таъмин кунад. хабарнигори тоҷик Зулфиқори Исмоилиён мегӯяд ба ҷалби $700 миллион чандон бовар надорад. ман масалан чандин сармоягузори хориҷа медонам ки даъвошон ин аст ки дар Тоҷикистон сармояҳое ки сарозир мешаванд ҳифз намешаванд, мувофиқ қонун ҳифз намешаванд, яъне ки қавонине ки мо дорем барои ҳамин имконият наметиҳад, баъд оно ба ҳамин хотир сармоягузорӣ намекунанд. таҳлилгари иқтисодӣ Абдулло Ашуров як мушкили ҷалби сармояи хориҷиро ба мавқеи ҷуғрофии Тоҷикистон рабт медиҳад ки роҳи баҳрӣ надорад ва ба таври муносиб ба сармоягузорон кафолати ҳифзи пули онҳоро намедиҳад. барои он ки мо сармоягузорро ҷалб кунем, бояд 2 баробар аз кишварҳои дигар имтиёз, кафолатҳо бештар ба сармоягузорон диҳем ки дар шароити ҷуғрофию иқтисодии кишвари мо сармоягузорӣ кунанд